ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гироми қадр. Бо шумо ҳастам Ҳусайн Нурдинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. Ҳамватанони азиз, ҷои кор барои семени пара. Обшагае ки мо мақсад 9 комната дорем, душ дорад, мақсад кухни дорад, тамоми таҷҳизотҳои зиндагӣ, холодильник, стиральная машина дорад, зиндагӣ кардан мешавад. Барои одамое ки як рӯз ду рӯз мақсад синимат кардани ҳастанд 250 сум. Барои одамое ки мехоҳанд зиндагӣ кунанд моҳаш 4500. Барои одамое ки мехоҳанд прописка монанд, номеро дар зери навор мешавад, занг занед. Ва барои кор кардан семени пара пожалуйста кор кунед. Агар як нафар бошед, метавонед як нафар 20000 ойлик метиҳем иншоалло. Баъдан мо гуфта намонад билетҳои арзон дорем. Ва дӯстои азиз, мошин дар шаҳри Екатеринбург рӯзҳои душанбе, сешанбе иншоалло бар роҳ баромада истодааст. Акаи Исроил, ман ин одамро чанд бор мақсад реклама кардагиам. инсони дилпур ҳастанд. номерошон дар зери навор мешавад. Исроил ном доранд. ватсапашон кор мекунад. вақте дар роҳ ҳастанд, связ нест, ватсапа метавонед нависед, омадан ба биён бори шумо мегиранд. касое ки иншоалло боротон тайёр аст, занги шуморо ва шахсият интизор ҳастанд. инчунин мо барои билет, барои прописка, барои ҷои зист, барои ҷои кор семени пара ё мисол як одам метавонад ки ҷои хобаш бепул 20000 ойлик занги шуморо интизор ҳастем иншоалло. боқӣ дар амони алло бошед. наворо падилиста кунед, лайк монед. иншоалло як нафар ба ҷои кор, ба ҷои прописка мақсад ба як кораш иншоалло меёвад, мақсад баро як кораш буд мешавад, иншоалло савоба мегирем. дӯстои азиз, кайфи рӯза иншоалло моҳи шарифи рамазон муборак бошад. салому алайкум.